калонсолон меянд дар качелиҳо мешинанд, качелиҳои ҳама шикастиянд, кӯдакҳое вапше намемонанд бозӣ кунӣ. Тамоман аҳамият нест кӯдакда. Ҳамаи шикастиянд, дандонои диназавра, кандиян ва чӣ дар корай? Ҳамиқа ободӣ мегам, чӣ мега ягон инҷа завистай модароай. Бояд модару мусор мепартиян, семичка мехоянд, инҷа мешинанд, ҳамаи ҷазир кардиян. Ҳамиқа сари сол дар инҷа чӣ хел буд? Обод кардан, ё вапше ободиро аҳамият намедиҳад. мо нигаҳ мекунем, гап мезанем, моро ҳақоратҳои безе мекунад. шумо калонсолон ita гуфта чанд боро мо набероҳомо намеорем, дар ҳамиҷа бачаҳои калонсолон моҳод иҷоза наметиҳанд ё ки моро нигаҳ намекунанд ки мо ҳамин набероҳои хурдсоли худмона синфҳои 6, 7, 8, 9 дар болои ҳамин ҷонварон меброянд. оли замиҷа урус боша, урус хел нигаҳ чӣ намекунад. тоҷики мо ҳам хеле вай мекунад. фарзанди ман нигаҳ мекунам, фарзандои ҳамин урусҳо меоранд, хушру бозӣ мекунанд, меранд. сокинони бузургсол шикоят доранд ки фарҳанги истироҳати